Ноа ба телефонаш хабари ачибе гирифт ба паси худ гард. Он бо гумон ки касе дар он ҷо нест назар кард ва чизе пайдо накард. Вай ин хабари ачибро нодида гирифт, вале телефони ӯ ҳар соат ҳамон паёмро мефиристод. Ба охир вай хабари худро бо як дӯсташ нишон дод, ки гуфт хати паёми худашро зуд нест кун. Ноа охирин бор онро боз кард ва паёми он тағйир ёфт: «Ту маро нест наметавонӣ кардан». Телефони ӯ пас аз он хомӯш шуд, аммо тахассумаш ҳанӯз ҳам аз оина хабари нав мефиристад. Нодир дар тарс менишинад ба телефони худ ва таҷассумаш дар оина нигоҳ мекунад, ки дар он чӯ шукуфаи ачиби худаш бо ишора кардани ангуштҳо гӯё шод ва боянда паём фиристода истодааст. Тасвири наздиктарини оина ифодаи тарси Нодирро бо табассуми ачиби рӯи шукуфа, ки телефони ачибро нигоҳ медорад, нишон медиҳад. Нодир ба сӯи оина мешитобад ва дар чеҳраи ӯ тарс аён аст дар кӯшиши фаҳмидани вазъияти ачибе, ки пеши ӯ рӯй медиҳад. Яке аз хиёлот бо дасти торик аз паси Нодир намоён аст, гӯё мехоҳад ӯро ба дохили оина бикашад.